51. Пешванд префикс чист? Он қисми калима ки пеш аз реша омада маънои калимаро тағйир медиҳад, пешванд префикс ном дорад. Мисол: ҳамкор, нодон, бебок, безанг. 52. дар забони тоҷикӣ кадом пешвандҳо бештар истифода мешаванд? дар забони тоҷикӣ пешвандҳои зерин бештар истифода мешаванд: бе, ба, бо, но, ҳам. 53. пасванд суффикс чист? он қисми калима ки пас аз реша омада маънои калимаро тағйир медиҳад, пасванд суффикс ном дорад. Мисол: одамон, гулзор, хокӣ, кӯҳҳо. 54. дар забони тоҷикӣ кадом пасвандҳо бештар истифода мешаванд? дар забони тоҷикӣ пасвандҳои зерин бештар истифода мешаванд: он, ён, гон, ҳо, зор, истон, дон, е, ги, ви, чи, анда, янда, манд. 55. асос чист? он ҳиссаи калима ки баъд аз партофтани бандак боқӣ мемонад, асос ном дорад. Мисол: хонаам, нодониятон. 56. бандак чист? он ҳиссаи калима ки баъд аз асос меояд, бандак ном дорад. Мисол: омадам, гуфтагистанд. 57. бандакҳо чанд хел мешаванд? бандакҳо 4 хел мешаванд: изофӣ гули сиёҳгӯш, бандакҷонишин қаламам, феълӣ омадем, гуфтанд, хабарӣ гарм аст, рафтааст. 58. бандаки хабарӣ аз чӣ гуна навишта мешавад? бандаки хабарӣ аст бо сифати феълӣ якҷо, вале аз исм, сифат, ҷонишин ва маздар ҷудо навишта мешавад. Мисол: шараф мактаб рафтааст, зариф пешқадам аст, падарам ронанда аст. 59. бандаки изофӣ чӣ вазифа дорад? бандаки изофӣ калимаҳоро ба ҳам алоқаманд намуда ибора месозад. Мисол: табиати зебо, китоби ман, сари бедар. бандаки изофӣ бо калимаи тобеъкунанда якҷо меояд. 60. аломатҳои китобатӣ кадомҳоянд? нуқта, вергул, аломати баён, нуқта вергул, се нуқта, музнуқта, аломати савол, аломати хитоб, дефис, тире, қавс, нохуна.